ба дониш бувад ҷону дилро фурӯғ, нигар то нагардӣ ба гирди дурӯғ. дуруд ба ҳамаи шумо ҷамъи алоқамандони шоу барномаҳои интеллектуалӣ. инак боз аз миён ҳафтаи сипарӣ гашту мову шумо рӯбарӯи ҳам ҳастем дар нашри нави барномаи Мизони Хирад. дар барномае ки савол барои дарёфти калима пешниҳод мегардад. ёдовар мегардем барномаи мазкур бо мақсади арҷгузорӣ ба таъриху фарҳанг, синамои миллӣ, дастгириҳои пайвастаи пешвои миллат президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ва инчунин баланд бардоштани завқи ҷавонон ба китобу китобхонӣ ва таҳкими ҳисси худогоҳии онҳо манзури шумо мегардад. чун ҳамеша дар ин майдон як гурӯҳи хоҳишмандон меоянд ва донишу маҳорати хешро дар сканворди телевизионӣ месанҷанд, имрӯз низ ба барномаи мо омаданд як гурӯҳи ҷавонони бозавқу боҳуш аз донишгоҳу донишкадаҳои мухталифи кишварамон. ҳузури ҳамаи ҷавононро ба шоу барномаи зеҳнии Мизони Хирад хайрамақдам мегӯем. хуш омадед ва акнун фурсате ҳаст то дар оғози барнома як муаррифии худ дошта бошем ва пас он мо мегузарем ба саволҳо. марҳамат, ки гурӯҳи имрӯзаро муаррифӣ мекунад? Ассалому алайкум ба тамошобинони телевизори синамо ва ман имрӯз сардори гурӯҳ ҳастам аз Донишгоҳи миллӣ. Дар барнома имрӯз донишчуёни Донишгоҳи миллӣ ва Донишгоҳи молия ва ҳамчунин Донишгоҳи техникӣ ва инчунин Донишкадаи фарҳанг ва санъати ҷумҳурии Тоҷикистон дар ин барнома ҳузур доранд. албатта боварӣ дорем ки шумо имрӯз иштирокчиёнро аз донишгоҳу донишкадаҳои мухталифи кишвар гулчин кардем. бевосита шумо ба барнома даъват намудед. ҳамин тавр? ва мо низ итминон ба он меварзем ки имрӯз иштироки чунин ҷавононе ки бевосита бо хоҳишу завқ омаданд, як барномаи хеле ҳам ҷолиби манзури бинандаҳо хоҳад шуд ва ҳамагӣ аз бахшҳои барнома аз чӣ гуна сипарӣ шудани барнома огаҳӣ ҳастанд, медонанд? бале, ҳама аз рафти барнома огаҳ ҳастанд. албатта, яъне дар се даври барнома ки мо дар маҷмӯъ 20 савол пешниҳод мекунем, барои ҳамаатон муваффақият хоҳон ҳастем ва нафароне ки аз ин давр ба даврҳои гуногун намегузаранд, роҳ афтода намешаванд ва муҳимтар аз ҳама омадан то ба ин ҷо аллакай ғолибият аст. яъне шумо вақте мо саволро пешниҳод мекунем, онро дар Мизони Хирад бармекашед ва пас он андешаҳои хешро пешниҳод мекунед. ҳамин тавр тамошобинони иззатманд, мо даври аввали барномаро оғоз мекунем. бояд бигӯем ки дар даври аввал 7 савол пешниҳод мегардад ва акнун пешдастӣ кунед то нисбати ҳамтоён ба 2 саволӣ ҷавоби дуруст пешниҳод гардонед то дар барнома боқӣ бимонед ва ба даври дуюм роҳ хат бигиред. саволи аввал чунин аст: он ки дар ивази некии касе бадӣ мекунад. калима аз 8 ҳарф иборат аст. ҳақношинос, носипос. номи филми телевизионӣ. онро коргардон Юнус Юсупов рӯи навор овардааст. курнамакро носипос мегӯянд? бале. чунин филми телевизиониро шумо дидед? бале. хуб, дар нақши асосӣ кӣ бозӣ мекунад? дар ин бора маълумоти кофӣ надорем, аммо дидаем филмро. мо ба ҷуръаташон каф мекунем. воқеан ҳам ҷавоби аввал дуруст аст. саволи навбатӣ. аз луқмони ҳаким пурсиданд ки кадом оташ аст ки фурӯзандаи худро месӯзад. луқмони ҳаким чӣ гуфтанд? калима аз 5 ҳарф иборат аст. ин калима маънии рашкбар, бадхоҳ, бадандешро ифода мекунад. нафаре ки калимаи зулмат бошад. зулмат. шояд калимаи ситам бошад. ситам кунанда яъне? бале. мутаассифона охир. нафаре аст ки рашк мебарад ба муваффақияти ин ё нафар ҳасадкунандаро ифода мекардааст. ин ҳарис бошад. ҳарис гуфта. ба фикри ман ин калимаи ҳасуд аст. ҳасуд. ҳамчу гул мерафт хандон сӯиағёри ҳасуд, ҷастам аз бетоқатӣ ҳамчун сипанд аз ҷои худ гуфта. бале,
یعنی کلمه حسود بود. دلیل برهان اساس کلمه از 6 حرف عبارت است. بحث مناظره عنوانی که به 12 امام و جانشینان آنها داده می شده است. این عنوان را شاعر فیلسوف ناصری خسرو سزاوار گشته است. همه ما از روز تولد خلیفه باش. این چیز رو داریم. همه ما از روز تولد این چیز رو داریم. در اکثر موارد آن برای ما در کار می شود. اکثرا تصدیق می کند که ما کی هستیم. عنوان هستین شهادت باشد. این یا اون کشور نیست شما سفر کنید همین دلیل تصدیق کننده شما نباشد پس شما رو اجازه نمیدهند که شما به کشور خارج سفر کنید یا اما راشه میگفتند شناسنامه باشد. شناسنامه گفتند. همین شناسنامه، زادنامه و دیگر دلیل ها یا برهان هایی که شخصیت ما و شما رو تصدیق میکنند آن رو باز چی میگویند؟ حجت میگفتند. آخر هر کی حجت خواهد کاری جوابش تیغ است. حجت هر تیغ است و بس درس و مقال چیست پس آخر یعنی کلمه حجت بود. با استیراب آمدن به جوش و خروش آمدن کلمه از 5 حرف عبارت است. استیراب، هیجان، جوش و خروش، سودای عشق، آشوب، فتنه، بلوا، عصیان را باز چی میگویند؟ کلمه از 5 حرف عبارت است گفتیم. شما نمیتوانید دیگه؟ غوغا باشد. غوغا کمی نزدیک آمدیم. بخیان فتنه است، عصیانگری است، ستم، با استیراب آمدن، با جوش و خروش آمدن. غضب باشد. غضب، با غضب می آییم. مناقشه. گفتیم کلمه از 5 حرف عبارت است. هیجان است، جوش و خروش است. شاید شورش باشد. شورش، پای بیگانه در میان آمد، شورش تازه در جهان آمد. بله این کلمه شورش بود. نصف کردن به 2 نیمی برابر تقسیم کردن کلمه از 5 حرف عبارت است. از روی برابری و راستی معامله کردن، عدالت، عدل و داد، راستی، راستکاری، موافق حقانیت و راستکاری، عادلانه رفتار کردن را چی میگویند؟ یعنی اینجا بسیارتر حقیقت پرستی بوده است. عادلانه رفتار کردن، نصف کردن به 2 نیمه برابر تقسیم کردن، موافق حقانیت. شاید کلمه انصاف باشد. انصاف یعنی به 2 نیمه برابر تقسیم کردن رو انصاف میگویند. بعد جور دلبران امید انصاف بود، کاش که جور فلک چون جور ایشان باشد گفته است انصاف. بله اوکی. خب دیگر سوال رو اکنون پیشنهاد میکنیم. کور بودن یکی از 2 چشم کلمه از 5 حرف عبارت است. تنگ و خرد گشتن چشم، دیدن با گوشه چشم. نام دیگر بحر در سابق اتحاد شوروی امروز 5 دولت در اطراف آن جایگیر است. ولایت در ساحل این بحر و حدود گیلان ایران نام مردمی که در ساحل این بحر در عصرهای میانه زندگی میکردند. قومی که موسوم با نام این بحر است. تازگی، کبودی، سبزاباد نام یک نمودی روغن نیز بوده است. خیره باشد. به فکر من این خزر است. خزر؟ چه خیل خزر؟ یعنی نام یک نوع روغن هم است و نام بحری که در ایران جایگیر است. یعنی بحر خزر در قدیم بود. در سابق اتحاد شوروی نیز بوده است. بله. بحر خزر. باش چون دولاب نالان چشم تر، تازه صحن جان برویل خزر. بله کلمه خزر بود. بحر خزر. فراشتروک رو باز چی میگویند؟ کلمه از 7 حرف عبارت است. نام فستیوال آزمونی تئاترهای کسبی. پرستو. چرا عمر کرگه است 200 سال وای حق نماند فزونتر ز سال پرستو. با افتخارشون حق میکنه. اوکی.
ҳамин тавр тамошобинони иззатманд даври аввали шоу барномаи зеҳнии мизони хирад ба анҷом расид ва чӣ гунае ки шоҳид будед ҷавонон ҳар яке бо қобилияти хеш бо зиракиашон дар ин минбар хеле ҳам бозии хубу ҷолиб пешниҳод намуданд, вале чӣ кунем ки мо бояд аз миёни 7 нафар танҳо 3 нафарро дар даври дуюм интихоб кунем ва ҳамин тавр интихоб шуданд 3 ҷавон. ба дигарҳо мегӯем дилозурда нашавед, ин барномаи шумо аст, аллакай якояки шумо ғолиб ҳастед, чун омадед дар ин ҷо фикрҳо ва андешаҳои хешро манзур кардед. боварӣ дорем боз дар дигар нашрҳои баъдии барнома меояд ва дар ҳамин минбар чун барномаи имрӯза як рақобати ҷолибу намуна пешниҳод мекунем. ба ҳамаатон сарбаландӣ ва ҳарчи бештар пирӯзиҳои нав ба навро дар касби илм таманно мекунем. хушомадед. дӯстони иззатманд, шумо даври дуюми шоу барномаи зеҳнии мизони хирадро тамошо мекунед ва ҳамин тавр мо аз 7 иштирокчие ки дар даври аввал як бозии бисёр ҷолибу намуна доштанд интихоб намудем 3 иштирокчиеро ки нисбати дигар ҳамтоён ба 2 саволи посухи дуруст пешниҳод намуданд ва акнун мо фурсате ҳаст ки бо иштирокчиён шинос шавем ва даври дуюмро низ идома медиҳем. акнун шиносҳоиро оғоз мекунем. марҳамат, худро муаррифӣ кунед. донишҷӯи курси дуюми донишгоҳи техникии тоҷикистон ба номи академик муҳаммад усимӣ ҳастам. имрӯз хостам ки дар барномаи шумо иштирок карда саводи худро санҷам ва аллакай дар даври дуюм бо 2 рақиби арзанда ҳастед, вале кӯшиш мекунам ки дар ин давр ҳунару маҳорати худро нишон дода ба даври баъдӣ рохат ёбам. албатта мо Ташаккур боварӣ бошед. дорем ки шумо хеле ҳам як иштирокчии фаъол ҳастед ва метавонед дар миёни 2 рақиб истифодагарӣ кунед. Фаридун, бале. акнун мехостам дар бораи комёбиҳои имрӯза ҳарф бизанем ки умуман шумо интихоб намудед донишгоҳи техникии тоҷикистонро ва дар самти ноил шудан ба дастовардҳои техникӣ айни замон чӣ гуна кӯшишҳо аст? кӯшишҳо дар сатҳи хеле хуб қарор доранд. ман мехоҳам ки таҳсилро дар ин донишгоҳ ба охир расонда барои пешрафти ватани азиз тоҷикистони соҳиби истиқлоли худамон кӯшиш ба харҷ медиҳам ва комёбиҳоро орзумандам. бале, мо низ барои шумо дар касби илм ва ҷиҳати расидан ба муваффақиятҳои нав ба нави илмӣ дар самти техника муваффақият хоҳон ҳастем. Ташаккур зиёд. бо иштирокчии дигар шинос мешавем. марҳамат. қосимҷон расулов ҳастам, донишҷӯи соли дуюми донишгоҳи давлатии миллии тоҷикистон ва дар риштаи забономӯзии пашту англисӣ дар соли дуюм аст ки таҳсил карда истодаам. асри навро яъне бе омӯхтани забонҳои хориҷа тасаввур кардан яъне ғайриимкон аст, зеро ки ҳамкориҳои тоҷикистони мо пешрафт карда истодааст ва бо давлатҳои хориҷа ва яъне дар риштаи забономӯзӣ мутахассисони зиёд лозим аст ва мо низ ин риштаро интихоб кардем. мо барои шумо муваффақиятҳо хоҳон ҳастем. қосимҷон, Ташаккур. бо иштирокчии дигар шинос мешавем. ман рустамов салмон ҳастам, донишҷӯи курси дуюми забонҳои осиё ва аврупои донишгоҳи миллии тоҷикистон. агар бинандаи закии мо диққат дода бошанд, пас Салмон дар яке аз нашрҳои барномаи мизони хирад бисёр иштироки фаъол доштанд бо дигар дӯстонашон аз бахши забонҳои осиё ва аврупо ва имрӯз низ Салмон омаданд бо хоҳиши худашон. ва Салмон, айни замон дар касби илм чӣ гуна пешравиҳо аст? дар айни замон яъне дар касби илм ин омӯхтани забонҳои хориҷа мебошад, аз ҷумла забони англисӣ ва русӣ ва ҳамчун забони франсузӣ ки яъне мо дар донишгоҳ ва ҳам ғайридонишгоҳӣ дар ин самт фаъолият дорем ва оянда низ яъне бо ҳамин соҳа яъне касби худ давом медиҳем. яъне дӯстони иззатманд, дар даври дуюми барнома 3 ҷавони бисёр ҳам серталош ки айни замон барои расидан ба комёбиҳои назарраси илмӣ пайваста кӯшишҳои доимиро ба анҷом дода истоданд: Салмон, Қосимҷон ва Фаридун. ва боварӣ дорем дар даври дуюми барнома низ шумо дар миёни ин 3 ҷавони бисёр пешоҳанг як бозии хубу ҷолиберо дидан хоҳед кард. мо саволи аввалро аз кӣ оғоз кунем? аз Фаридун, Қосимҷон ё Салмон? Қосимҷон. ҳамихел Қосимҷон, савол чунин аст: замине ки барои иморат гирдогирди он хат кашидаанд, калима аз 5 ҳарф иборат аст. мамлакат, вилоят, шаҳри калон, хок
замин нақша харитаро низ ин калима ифода мекунад. яъне замине будааст ки барои иморат кардан дар гирди он аллакай хат кашиданд ва калимаи мазкур ҳам номи давлат, мамлакат, шаҳри калон, хок, замин ва инчунин харитаро доштааст. савол фаҳмо аст? бале савол фаҳмо аст. ёдовар мешем ки шумо ҷиҳати фикр кардан дар даври дуюми барнома 10 сонияи вақт дар ихтиёр доред. вақт ба анҷом расид. чӣ мегуфтанд? ин кадом калима будааст? гузинаҳо ба фикр омаданд ягон вариантҳо? мутаассифона ҷавоби аниқ надорам. мутаассифона ҷавоб нест. ба ин маънӣ бозор собир чунин гуфтанд: ҳар чӣ ӯ аз моли дунё дошт дод, хиттаи балху бухоро дод. ин калимаи хитта буд. яъне хитта харита охир. саволи дигар пешниҳод мешавад ба Салмон. навъе аз либоси ҷангии оҳанин ки монанд ба зиреҳ аст, аммо аз зиреҳ дида мураккаб ва аз ҳалқаву парчаҳои оҳан иборат аст. калима аз 6 ҳарф иборат аст. дар ҷонваршиносӣ, дар илми ҷонваршиносӣ косахонаи сангпуштро мегуфтанд. ҳатто номи мардон аст. масалан дар шоҳномаи фирдавсӣ ин калима зиёд омадааст. навъе аз либоси ҷангии оҳанин ки монанд ба зиреҳ аст, ки масалан шахсро аз ҳамлаи душман, аз тири душман нигоҳ медорад. агар савол фаҳмо бошад, пас шумо дар ихтиёр ҷиҳати фикр кардан 10 сония вақт доред. вақт рафт. вақт ба анҷом расид. ба фикри ман ин калимаи ҷавшан мебошад ки яъне ба ҳамон либос ин калима наздикӣ дорад, яъне иртибот дорад. ҷавшан? бале. ҷавшан либос аст, либоси ҷангӣ аст. бале, дигар вариант надорам. худам ҷавшан варианти ва дар ҷонваршиносӣ косахонаи сангпуштро ҷавшан мегӯянд. шояд гӯям. шояд гӯям. ва мо боз гуфтем номи мардона аст, номи ҷавонон аст. шояд андешаҳои дигар, гузинаҳои дигар ба фикр наомаданд. не, ба фикр наомадам. ин калимаи ҷавшан яъне варианти охирин аст. таъхир намедиҳем дигар. ин ҷавоб ягон аст. бале. бипӯшӣ танро ба чарми паланг, ки ҷавшан набуд онгаҳоини ҷанг. воқеан ин калимаи ҷавшан буд. бале. саволи дигар акнун пешниҳод мешавад ба Фаридун. абзори ҷанг ки аз чӯб сохта мешавад. калима аз 3 ҳарф иборат аст. болор сутун, сутуни киштӣ. дар ахтаршиносӣ сайёрае ки дар ҳайати қадим ба шакли котиб тасвир мешуд. маҷозан чизи рост, мустақим, моҳи 4 соли шамсӣ ки ба 22 июл рост меояд. ҳисса баҳра насиба қисмат биёбон, фасли сол ки баъд аз тобистон меояд. аз чӯб сохта мешудааст ва инчунин сутуни киштӣ будааст. фасли сол ки баъд аз тобистон меояд. фасли хазон яъне. оно чӣ мегуфтанд? барои фикр кардан 10 сония вақт дар ихтиёр доред. вақт рафт. вақт ба анҷом расид. калима аз 3 ҳарф иборат бале, аст. калима аз 3 ҳарф иборат аст. мо гуфтем. ҷавоб тир.
тир чӣ хел тир? Яъне ҳаст ҳамин гуна сайёраи тир? тахмин аст. ё ин ки мо гуфтем моҳи чоруми соли шамсӣ. ҷавоб чӯл. Чӯл, бале. насиба, қисмат, чӯл, биёбон. ҷавоб чӯл. ҷавоб чӯл. Тирро қабул намекунем. не. қувваи бисёри ту чун кам шавад, гар ҳама тир аст қадар кам шавад. рост, мустақим. яъне ин калимаи тир буд. мутаассифона шумо гузинаи хешро тағйир додед. моҳи тир мегӯянд, баъд тирамоҳ, фасли тир. ҳамчунин абзори ҷанг ин тир буд. ҳеҷ гап не. хуб, саволи дигар акнун пешниҳод мешавад ба қосимҷон. ҳалқае ки барои дастгир кардани паррандагон ба кор бурда мешавад. Калима аз се ҳарф иборат аст. тури моҳигирӣ, тур, банд, ресмон, ҷонвари аҳлии гиёҳхӯр монанди гов, гӯсфанд, асп ва шутур. ҳамчунин калимаи мазкур дар номи яке аз филмҳои истеҳсолӣ ватанӣ ҳамон низ омадааст. Коргардон Муқаддас Маҳмудов соли 1985. як ҳалқае будааст ки барои дастгир кардани паррандагон ба кор бурда мешудааст ва ҳамчунин номи тур будааст. тури моҳигирӣ. ресмон ҷонвари аҳлии гиёҳхӯр, яъне ҷонваре будааст ки бо мардум аҳл мешудааст. онро чӣ мегӯянд? ба фикри ман шояд ин калимаи дом бошад, зеро ки ҳамон ҳалқае ки барои яъне гирифтани паррандаҳо истифода мебаранд, ҳамонро дом низ мегӯянд. ин калима дом аст? ба фикри ман калимаи дом аст. дом гуфтанд инҷо. тур, бандро низ дом мегӯянд. яъне агар барои гирифтани ягон яъне ҳайвон ё ки ягон чиз лозим ояд, дом мегӯянд. дом мегуфтанд. мо ба ифтихорашон каф мекунем. дар ҳақиқатан ҳамин гуна бояд бошад. вақте ки ҷавоб дуруст аст, бояд ба гузинаи хеш устувор бошем. саволи навбатӣ пешниҳод мешавад ба Салмон. чизе ки дар миёни ду чизи ба ҳам муқобил воқеъ бошад. миёни ду чизи зидди якдигар калима аз 6 ҳарф иборат аст. дар илми ҷуғрофия қитъаи борики миёни ду дарё, яъне ҷои борики ду хушкии воқеъ дар об ки онҳоро ба ҳам мепайвандад. яъне ҷои ду хушкӣ будааст дар илми ҷуғрофия ки онҳоро ба ҳам пайваст мекардааст. ва инчунин чизе ки дар миёни ду чизи ба ҳам муқобил воқеъ бошад. аз вақт истифода мебарам. бале, 10 сония вақт шумо барои фикр кардан дар ихтиёр доред. вақт рафт. хуб, вақт ба анҷом расид. Салмон, чӣ гуна гузинаҳо ба хотир омаданд? худам ҷазира. ҷазира ва дигар маъниҳое ки дар боло зикр кардем, яъне ба ҷазира шумо мувофиқ медонед? бале. яъне дар фарҳанги мо низ ин калима бояд ҷазира бошад. шояд ҳамин гуна бошад. ҳар куҷо обу оташе пайдост, барзахаш чун назар кунам ҳавост. калимаи барзах буд. ҳеҷ гап не? ва фикр мекунам ки акнун ин калимаро шумо дар хотир мегиред. саволи навбатӣ пешниҳод мешавад ба Фаридун. тақдир, қисмат, насиб калима аз 9 ҳарф иборат аст. он чи аз рӯзи азал барои ҳар як инсон таъин гардидааст. номи яке аз филмҳои сесоли ватанӣ. чӣ мегуфтанд онро? калима аз 9 ҳарф иборат аст. агар савол фаҳмо бошад, пас барои фикр кардан шумо 10 сония вақт дар ихтиёр доред. вақт рафт.
ҷавоб чи аст? калимаи сарнавишт ҷавоб. Сарнавишт. Яъне ин сарнавишти ҳар як инсон аст. бале номи филми ватанӣ низ ҳаст? бале бояд бошад. бояд бошад. чу ишқу вафост дар сиришташ, ин воқеа гашт сарнавишташ. бале ҷавоб дуруст аст. калимаи сарнавишт. акнун мо саволҳои сеюми даври дуюмро ба иштирокчиён пешниҳод мекунем. савол пешниҳод мешавад ба қосимҷон. шармзадагӣ, шармсорӣ, шарм ҳаё калима аст. 7 ҳарф иборат аст. касеро аз вазъияти шармандагӣ раҳо кардан, хиҷил будан, касеро шарм дорондан, шармзада будан аз рафтор ва кирдори хеш. яъне як амале будааст, як кирдори мо шумо инсонҳо будааст ки аксаран вобастагӣ ба шарм доштааст. ҳаё, шармзадагиро боз чӣ мегӯянд? ба фикри ман ин калимаи хиҷолат аст. шармзада будан аз рафтор ва кирдори хеш. яъне мо бояд дар хиҷолат бошем. амихел мақсад як кореро ки кори нодурустро анҷом медиҳем, мо хиҷолат зада мешавем. бале, яъне мо бояд хиҷолат бекашем аз чунин рафтори нодурустамон. амихел бале албатта. аз вақт дигар кор намегирем. ҷавоб бояд хиҷолат бошад. не, ба фикри ман ҷавоб ягона хиҷолат аст. хиҷолат аст. тағйир дигар Намедиҳем. намедиҳем. ба дастури доно чунин гуфт шоҳ, ки даъви хиҷолат бувад бегувоҳ. бале, калимаи хиҷолат буд охир. саволи навбатӣ акнун пешниҳод мешавад ба салмон. ба ҳам расидан, мулоқоти ошиқу маъшуқ, дидор калима 5 ҳарф иборат аст. пайванд, ба ҳам пайвастан, ба дидори якдигар, ноил шудани ошиқу маъшуқро чӣ мегӯянд? чунин лаҳзаҳо буд дар зиндагӣ. савол фаҳмо аст? бале фаҳм аст. мулоқоти ошиқу маъшуқ, дидор ба дидори ҳам мерасанд, хушҳол мешаванд, шодона зиндагӣ мекунанд. дар ихтиёри шумо 10 сония вақт медиҳем барои фикр кардан. вақт рафт. вақт ба анҷом расид. ба ҳам расидани ошиқонро чӣ мегӯянд охир? ҷавоб ҳаст ё не? хуб, дар зиндагии ошиқон албатта зиёд аст вариантҳо. бале, биёд акнун гузинаҳоро як ба як мефаҳмем. чӣ будааст? калимаи ошноӣ ва Бале. боз калимаи ошноӣ. аввал ошно мешаванд, баъд ба ҳам пайвастан мо гуфтем. ошноӣ варианти филм аст. ошноӣ. ба ҳам расидани ошиқон яъне ошноӣ аст. дигар тамом. инҷо вариантҳо бисёр асту, аммо ошноӣ хубтар аст. ҳарчанд фироқи ман кашидӣ, инак ба висоли ман расидӣ. васлат, висол мегӯям. ба ҳам расидани ошиқон ба висоли ҳам мерасиданд. тамом дигар. ин калимаи висол буд хулоса. хуб, саволи ниҳоии даври дуюми барнома пешниҳод мешавад ба Фаридун. вазнин сангин калима аз 5 ҳарф иборат аст. маҷозан душвор, сахт, мушкил, маҷозан калон, бузург, маҷозан фаровон, зиёд, бисёр, маҷозан пурқимат, пурбаҳо, баланднарх.
маҷозан бордор ҳомила, маҷозан нимкар, дершуна, вазнин дар бораи гӯш, маҷозан бадху, бадхулқ, бадфеълро мегуфтаанд. боз ҷавоб гарон. гарон. аз вақт кор намегирем, намебаранд. чунонаш бикӯбам ба гурзи гарон, ки пӯлод кӯбанд оҳангарон гуфтааст фирдавсӣ. ин калимаи гарон буд. ҳамин тавр тамошобинони иззатманд, даври дуюми шоу барномаи зеҳнии Мизони Хирад ба анҷом расид ва мо дар миёни иштирокчиён 3 саволӣ дар маҷмӯъ 9 савол пешниҳод намудем ва қосимҷон ва Фаридун тавонистанд ба 2 саволӣ посухи дуруст пешниҳод гардонанд ва Салмон мутаассифона ба 1 савол. ҳеҷ гап не. хулоса, Салмон калимаи висолро пайдо накарданд. ҳеҷ гап не. ва мо акнун дар миёни 2 иштирокчиямон ҷиҳати баромадан ба даври сеюм 1 саволи иловагӣ пешниҳод мекунем. аз 2 иштирокчӣ ҳар касе аввалин мешавад ва ҷавоби ягонаро пешниҳод мекунад. пас иштирокчии даври сеюми шоу барномаи зеҳнии Мизони Хирад мегарданд. шикаст, нуқсон, камӣ, зарар, зиён, офат. калима аз 5 ҳарф иборат аст. майл кардани офтоб ба ғуруб, ба шикасту харобӣ дучор шудан, барҳам хӯрдан, фано гаштан, ба охир расидани умр, баргаштан ва дур шудан аз ҷои ҷодуӣ, ҷавоб ғуруб. охир, поён, интиҳо. ғуруб ҷавоб. ҷавоби Фаридун ғуруб аст. ҷавоби шумо чи аст, Қосим? яъне давлате ки аз тарафи як давлати дигар шикаст хӯрдааст. ба фикри ман калимаи нестӣ аст, яъне ба нестӣ нестӣ мерасад. гуфтанд. яъне зарар дидааст, зиён дидааст, офат расидааст ба он ҷо ва ин давлат аллакай аз байн рафтааст. ба нестӣ шумо наметавонед дигар. ба шикасту харобӣ дучор шудан мо гуфтем. он давлат дигар чӣ ёфтааст? он давлат дигар чӣ ёфтааст? завол. ҷавоб завол. бигрифт кори ҳуснат чун ишқи ман камоле. хуш бош он ки набуд ин ҳар дуро заволе. ба ифтихорашон каф мекунем. мохтам калимаи завол буд. фикр мекунам ки Қосимҷонро ҳафтода нестед, чун як бозии шаффофе дар миёни шумо буд. бале, ва акнун Фаридун тавонистанд дар даври сеюми барнома иштирокчии ягона бошанд. ҳам ба Салмон ва ҳам ба Қосимҷон изҳори сипос мекунем барои чунин як бозиҳои хеле ҳам ҷолиб, фарогир ва фикр мекунам акнун дар нашрҳои баъдии барнома низ шумо боз меоед ва дар ҳамин минбар чунин бозиҳои шавқовар нишон медиҳед. ва аз ҷониби раёсати кор бо ҷавонон ва варзиши шаҳри Душанбе ба Қосимҷон ва Салмон сипоснома ва инчунин аз ҷониби нашриёти адиб бо дастгирии Вазорати фарҳанги ҷумҳурии Тоҷикистон китобҳои хонданӣ тақдим мегардад. Салмон ва Қосимҷон, иштироки шумо воқеан имрӯз дар барномаи мо хеле ҷолиб буд ва чӣ кунем ки бозӣ ҳамин аст ва бояд яке аз шумо ба даври сеюм рохат мегирид ва ҳамин ҳам интихоб шудан дӯсти шумо Фаридун. ва акнун чӣ гуна андешаҳо аст роҷеъ ба бозии имрӯза ва иштироки дигар дӯстон ва рақибонатон? марҳамат. аз нигоҳи ман бозии имрӯза хеле хуб гузашт. яъне моро баъзе саволҳое буданд ки шахсан маро водор мекард яъне ба сахт фикр кардан ва ба фикрам ин барнома яъне барои такмил ёфтани сатҳи луғатдонӣ хеле яъне барои ман муфид буд. ва яъне ба дӯсти худамон дар шарти сеюми барнома муваффақият хоҳонем ва ташаккури худро ба телевизиони синамо яъне мерасонам ки ин барномаро барои мо ҷавонон. Салмон чӣ мегӯянд? яъне бозии имрӯза хеле хуб ҷараён гирифт ва саволҳо низ душвор набуданд, аммо аз сабаби ки яъне
фикрҳои мо парешон будем ки гӯем вариантҳо бисёр буд. ба саросемагӣ роҳ додем. бале ба саросемагӣ роҳ додем ва яъне варианти асосиро наёфтем. Аз ҳамин сабаб яъне хай бозӣ аст. бозӣ аст, ҳам бурд аст, ҳам бохт дорад. бохт аст. Салмон ду маротиба то даври дуюми барнома омаданд ва акнун шояд имконият даст медиҳад ва маротибаи дигар меоянд ва барои гирифтани зинаи ифтихорӣ яъне ҷои якум талош мекунанд. хуш омадед. акнун метавонед бо сарбаландӣ барномаи моро тарк кунед. тамошобинони иззатманд, шумо даври сеюми шоу барномаи интеллектуалии Мизони Хирадро тамошо доред ва ҳамин тавр интихоб шуданд иштирокчии ягонаи мо дар даври ниҳоии барнома Фаридун. ёдовар мешавем ки Фаридун дар донишгоҳи давлатии техникии Тоҷикистон ба номи академик Муҳаммад Осимӣ таҳсил мекунанд ва акнун мо дар даври сеюми барнома ба Фаридун 4 савол пешниҳод мекунем ва ёдовар мешавем агар Фаридун тавонанд ба 4 саволи барнома посухи дуруст пешниҳод гардонанд, дар баробари ба даст овардани диплом инчунин роҳхатро аз они худ мекунанд ки метавонанд бевосита муддати 3 моҳ бираванд ва дар маркази омӯзишии меҳвар забонҳои хориҷӣ ва фанҳои дақиқро ройгона аз худ бикунанд ва ҳамчунин китоби мунтахаби осори устод Садриддин Айниро аз ҷониби Вазорати фарҳанги Ҷумҳурии Тоҷикистон ва нашриёти адиб сарфароз бишаванд ва ҳамчунин ҷоми барномаи Мизони Хирадро ки дар кори баланди устоҳои чирадаси ҷамъияти дорои масъулияташ маҳдуди рухом омода гардидааст ва бо худ мукофотпулӣ низ дорад, аз они худ бикунад. мо ба Фаридун барор мехоҳем ва акнун 4 саволро пешниҳод мекунем ва боварӣ дорем ки шумо ба ин саволҳо андешаҳои хеш ва муҳимтар аз ҳама гузинаҳои ягонаи хешро пешниҳод мекунед. саволи аввал чунин аст: ду порчаи як мато ки як либосворӣ мешаванд калима аз 4 ҳарф иборат аст. ошно. инчунин калимаи мазкур номи мардона буда дар чанд филмҳои ватаниамон номи симоҳои асосӣ мебошад. ду порчаи як маторо чӣ мегуфтанд? инчунин ин калима маънии ошноро ифода мекардааст. барои фикр карданатон 10 сония вақт дар ихтиёр доред. вақт рафт. вақт ба анҷом расид. Фаридун, ҷавоб дорем ё не? гузинаҳо ҳаст, аммо ба ҷавоби худ он қадар боварӣ саҳеҳ надорам. хуб, чӣ ҳаст? биёед бифаҳмем аввал. як варианти ба ҷавоб наздик шояд ҷавоб ёрон бошад. ёрон. 5 ҳарф нашуд? шояд ҷавоб дӯст бошад. дӯст гуфтанд. яъне ошноро боз дӯст мегӯянд. бале. мутаассифона ин калимаи ҷура буд. ҷура шикорчи аз Минархар, ҷура саркор ва ғайра филмҳо ва ду порчаи як мато ки як либосворӣ мешудааст ҷура мегуфтанд. ҳеҷ гап не. ба хотир омад, вале дертар омад. ҳеҷ гап не. саволи навбатӣ: аспи ҷавони ром нашуда аспи саркаш калима аз 6 ҳарф иборат аст. маҷозан гарданшак якрав. аспе ки ҳоло ҷавон аст ва ром намешавад, якравӣ мекунад, гарданшак аст. калима аз 6 ҳарф иборат аст. вақт рафт. вақт ба анҷом расид. чӣ будааст ҷавоб? ҷавоб омад. гузинаҳо ба хотир омаданд. ростига ба ин савол гузинаҳо ба хотир наомада истодаанд, аммо ман кӯшиш карда истодам ки
як ҷавоби ягона пешниҳод кунем. бале аспи мастак мегӯянд ку мастак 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 бошад шояд. бале қабул кунем. розиам қабул кунем. забунӣ чӣ дидӣ ки тавсан шудӣ, чӣ бедод кардам ки душман шудӣ. яъне саркаш шудӣ, якрав шудӣ. ман чӣ бедод кардам ки ту якрав шудӣ охир. калимаи тавсан буд. мо саволи дигарро пешниҳод мекунем. паррандаи хушранг ки тақлиди гапи одамро мекунад. калима аз 4 ҳарф иборат аст. номи ҳунарпешаи театр ва синамои тоҷик, ҳунарпешае ки маҳораташ дар бештар аз 20 филмҳои тоҷикӣ зуҳур ёфтааст, монанди филмҳои вақти зангирии писар расид, хати парвоз, ҷура саркор ва боз чандин филмҳои классикии мо. ҷавоби ниҳоӣ тутӣ. тутӣ. қабул кунед бе истифодаи вақт. ҳарчанд сухан гӯяд тутӣ нашиносад, онро ки ҳаме гӯяд ҳаргиз сару сомон. мо ба ифтихорашон каф мекунем. баракатан калимаи тутӣ буд. чун аллакай барфи аввал низ борид ва фикр мекунам ки паёми фасли дай низ расид ба мо. ва акнун як саволе дорем ки бевосита ба фасли зимистон алоқамандӣ дорад. яхе ки дар зимистон дар нуги навадонҳо баста овезон мешавад. ва фикрам дидед чун ин яхро. тилло ва нуқраи об карда бо қолибчаи новача монанди рехта ки сипас ин шаклро мегирад. тилло ва нуқраи гудохташудаи як лухт, пораи як лухт хок ангишт, нишон ва аломати сари қабр лавҳи мазор. агар мо ба ҳамин маънии аввал такя кунем, яъне яхе ки дар зимистон дар нуги новадонҳо баста овезон мешудааст, онро чӣ мегуфтанд? 10 сония вақт дар ихтиёр доред то ин ки фикр кунед. гуфтем калима аз 4 ҳарф иборат аст. бале 4 ҳарф. вақт ба анҷом расид. ҷавоб кура бошад. кура. бисёр варианти ҷолиб. тағйир намедиҳем. ба ин ҷавоб, ба ин савол ҷавоби тахминӣ пешниҳод мекунам. ҷавоби тахминӣ. мутаассифона ин калимаи шуша буд. ҳеҷ гап не. воқеан имрӯз бозии Фаридун дар барномаи мо аз даври аввал то ба даври охир хеле ҳам ҷолибу намуна буд. ва мо табрик мекунем шуморо ки бо чунин як бозии ҷолиб миллионҳо ҳаводори телевизиони синаморо тавонистед ба вашт биёред. ва акнун аз ҷониби раёсати кор бо ҷавонон ва варзиши шаҳри Душанбе ба шумо диплом ва аз ҷониби нашриёти адиб бо дастгирии Вазорати фарҳанги ҷумҳурии Тоҷикистон ба шумо мунтахаби осори устод Садреддини Айнӣ, сардафтари адабиёти муосири тоҷик тақдим мегардад. боварӣ дорем ки шумо барои ба даст овардани роҳхат, инчунин ҷоми барномаи Мизони Хирад ва дигар ҷоизаҳо дар нашрҳои баъдӣ низ бо дигар ҳайати дӯстонатон меоед ва чунин бозиҳои хубу ҷолиб намоиш медиҳед. хуб Фаридун, омадед то ба даври ниҳоӣ ва воқеан як иштироки хеле ҳам ҷолибу хуб буд. ва акнун ман мехостам андешаҳои хешро кӯтоҳ роҷеъ ба бозии имрӯза ва бозии дигар дӯстонатон баён мекардед. аз нигоҳи шумо бозии имрӯзаи мо чӣ гуна буд? аминро қайд кардан зарур аст ки ман бори аввал аст ки ба барномаи шумо ташриф овардам. барнома аз назари ман хеле ҳам ҷолиб ва шаффоф гузашт. вобаста ба саволҳое ки шумо ба мо пешниҳод кардед, мо тавонистем ки ҳадди ақал ба онҳо ҷавобҳои худро пешниҳод кунем, яъне ки гузинаҳои худро. хеле ки файласуфон гуфтанд, бузургтарин ғалаба ин ғалаба бар худи инсон аст. ман тавонистам ки имрӯз ба худ ғалаба карда, яъне ки ду даврро сипарӣ кунам ва ба даври ниҳоӣ роҳ ёбам. аз ин хеле ҳам хурсанд ҳастам ва дар охир миннатдории худро
баён мекунам. Ба ҳамаи шумо ташаккури зиёд барои ташкили барнома. ба шумо низ изҳори сипос мекунем, чунки омадед бо хоҳишу завқ ва имрӯз дар ин минбар як бозии бисёр ҳам арзанда ва ҷолибу намунаро пешниҳод кардед. боварӣ дорем аз бозии имрӯзаи шумо миллионҳо мардуми тоҷик ба шавқ омаданд, ба завқ омаданд ва дар дил хоҳиш пайдо карданд то биёянд дар чунин барномаҳо чанд фурсати донишу маҳорати хешро бисанҷанд. барои шумо дар оянда дар касби илм барору муваффақиятҳо хоҳон ҳастем. бори дигар хушомадед. ба бинандае ки пайваста аз шоу барномаи зеҳнӣ Мизони Хирад пайгирӣ мекунанд, акнун саволи тамошобинро пешниҳод мекунем. сақфи даҳон аз дандони пеши болоӣ то ҳалқ калима аз 3 ҳарф иборат аст. мақсад, мурод, орзу, майл, орзуи матлуб. нафароне ки аввалин мешаванд ва ҷавоби саволро ба муассисаи давлатии телевизиони синамо тариқи рақамҳое ки айни замон дар экранҳои шумо намудор аст пешниҳод мекунанд, онҳоро туҳфа интизор аст. дар ҳамин ҷо барномаи мо ба поён мерасад. ба якояки шумо сарбаландӣ ва рӯзгори хушу ободро таманно дорем. то дидори нав хайр.